расман муҳориба дар вазни сабук байни Насрат ҳақпараст бо рекорди 15.5 ва Ҷеми Маларки бо рекорди 17.6 рӯзи 9 декабр дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунен. мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародару шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародару мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. ситораи нави UFC ҷангвари бебохти вазни миёна бо Никал гуфт ки барои муҳориба зидди Ҳамзат Чимаев дар муддати кӯтоҳ розӣ буд, аммо роҳбарони UFC тарсиданд ва ба ӯ чунин имкониятро надоданд. ман ғамгин шудам ки онҳо аз ман напурсиданд ки Пауло Костаро иваз карда бо Чимаев муҳориба мегузаронӣ ё не. ман интизор шудам ки онҳо ба ман занг зада ин муҳорибаро пешниҳод мекунанд, аммо не, онҳо ягон чиз нагуфтанд. ягон пешниҳод аз тарафи UFC набуд. фикр мекунам ки онҳо нахостанд ки ман дар 10 рӯз ба Абудаби рафта Чимаевро дар назди мухлисона шикаст диҳам. онҳо ба ман муҳориба дар турнири UFC 294 пешниҳод накарданд. ҳама медонанд ки ман бо Чимаев ҷангидан мехоҳам, аммо ҳеҷ гап не. ин муҳориба дар оянда баргузор мегардад, гуфтааст Никал. дӯстон, бояд қайд кард ки бо Никал рекорди 5-0 дорад ва ӯ гӯштингири хеле сахт аст ки аз якум рӯзи омаданаш ба UFC ба Ҳамзат Чимаев визв дода истодааст. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов боварӣ дорад ки иваз шудани рақиб ба Ислам боз ҳам зиёдтар мотиватсия дод. рости гап Ислам лагери тамринии олиҷаноб гузаронд. 100 рӯз пеш аз муҳориба Ислам тамринҳои вазнинро оғоз кард ва имрӯз охирон спарринги вазнин буд. ҳамаи корҳои вазнин ба анҷом расиданд. Волкановский аз Чарлз Оливера дида фарқ мекунад ва бале, мо ният дорем ки баъзе чизҳоро тағйир диҳем, аммо ҳадафи мо тағйир намеёбад. ҳамон ҳадаф, ҳамон макон, аммо акнун Ислам боз ҳам мотиватсия зиёдтар дорад. ӯ ҷангвари ҳақиқӣ аст ва ба қафас барои ҷангидан мебарояд. фарқ надорад ки чуқурӣ чанд қадар аст, ӯ тайёр аст ки ба поёни ин чуқурӣ фарояд, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, то турнири UFC 294 рӯзҳои ба шумор мондааст ва айни замон хабарҳо хеле зиёд мебароянд ва ҳастанд хабарҳое ки мо дар YouTube намегузорем, а дар Telegram канали худ Паҳлавон теҷа мегузорем. барои ҳамин ба Telegram канали мо даромада обуна шавен, чунки бисёри хабарҳо дар он ҷо мебароянд. ҳамчунин соати муҳорибаҳои турнири UFC 294, ссилкаҳои бепули ин турнир ва албатта ки муҳорибаҳои пурра. ссилкаи Telegram канали мо Паҳлавон теҷа дар описанияи ҳамин навор. дӯстон, ҳамаи мо шумо Самандар Муродовро дар ташкилоти UFC дидан мехостем, махсусан дар турнири UFC 294 дар Абудаби, аммо мутаассифона ин кор нашуд ва сабаб дар чиз ҳозирашда маълум нест. акнун бо эҳтимоли калон Самандар Муродов муҳорибаи навбатии худро метавонад ки дар ташкилоти UAR Warriors гузаронад. оиди ин чиз шаби гузашта маълум шуд. худи Самандар дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта ба мураббиҳо ва менеҷерҳои худ Али Абдулазиз ва Фирдавс ва ба ташкилоти UAR Warriors муроҷиат карда навишт ки мо барои муҳорибаи унвонӣ дар моҳи декабр тайёрем. ва аз ин суханҳои Самандар Муродов фаҳмида мешавад ки ӯ муҳорибаи навбатии худро дар ташкилоти UAR Warriors барои унвон гузаронидан мехоҳад. акнун бошад дӯстон, интизори хабарҳои расмӣ мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад, аммо дар ҳама ҳолат мо ба Самандар муваффақият орзумандем ва муҳорибаҳои ӯро бесаброна интизорем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.